саҳни театри академии опера ва балети ба номи Садриддин Айниро дуздорони санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбӣ пур карданд. Ҳама дар интизори парчамбардорони меҳан ҳастанд, ки чанде қабл дар чемпионати ҷаҳон тими Таҷмаф иштирок карда бо натиҷаҳои назаррас ба ватан баргаштанд, ки ҳамин ҳоло мо онҳоро истиқбол хоҳем гирифт. ман наберема интизорам. Суҳроб Одилзода Суҳроб ин дафъа ҷои дуюма гирифта. Ҳоли ёшай ҳоли мешава бо тилошай пеш. Барои ҷои дуюм гирифтанаш рости гап хурсанд нашуд. Ғамгин шуд, ки мо дилбардорӣ кардем. Гуфтем ту ҳоли ёши ҳози бозиҳои ту ай пешай бо медали тилоша мешавад чам дар чемпионати ҷаҳон ҷои дуюма гирифтан ин кори вай нестай. Якчанд хушхабар аз ин мусобиқа. Дар баробари 6 медали тилло, 3 нуқра ва 5 биринҷӣ боз дар радабандии ҷаҳонӣ пас аз кишвари мизбон яъне Тоҷикистон дар мақоми дуввум қарор гирифт. Баъдан Даврон Ҷураев, ки президенти Федератсияи Таҷмаф ба ҳисоб меравад, дар интихоботи навбатӣ ба ҳайси президенти Федератсияи байналмилалии муҳорибаҳои омехтаи осиёӣ пазируфта шуд. Инчунин беҳтарин варзишгари сол дар Федератсияи байналмилалии муҳорибаҳои омехта Иброҳим Раҳимзода фарзанди ҷаҳонпаҳлавон шодравон Саидмӯмин Раҳимов интихоб гардид. фахр мекунем ки инчунин падар доштем. беҳтарин фахр, беҳтарин инсон, таърихи Тоҷикистон, таърихи ҷаҳон буда. Пас аз ин ҷоиза ӯ дар финали чемпионати ҷаҳон дар мубориза бо намояндаи Қазоқистон пирӯз гардида ба унвони қаҳрамони ҷаҳон даст ёфт. Якум дараҷаам барои падар ва барои бародарони худ. Охирон дараҷа барои худ. Сама. беҳтарин довари сол низ намоянда аз Тоҷикистон буд. Намояндагони аймаф Мас Алишер Каримовро ба ин унвон арзанда донистанд. Ҳамин тариқ ғолибони мусобиқаи мазкур Ёқубҷон Сафаров мақоми аввал дар вазни ҷамъи 57 килограмм, Масуд Одинаев мақоми аввал вазнаш ҷамъи 74 килограмм, Қосим Сардора вазни 84 килограмм миёни калонсолон, Сайали Камоло вазни 52 килограмм, Баракатулло Асадуллоев вазни 57 килограмм ва Иброҳим Раҳимзода, ки дар боло қайдаш кардем, дар вазни 70 килограмм миёни ҷавонони 18 то 20 сола ба мақоми аввал даст ёфтанд. Боз як факти ҷолиб, варзишгари тоҷик Қосим Сардоров аввалин варзишгаре гардид, ки мақоми қаҳрамониро дар вазни 84 килограмм ҳимоя кард. Ин натиҷаи хеле ҳам натиҷаи назаррас аст, зеро ки дар чемпионати мазкур таги 70 давлат иштирок намуданд. муҳорибаҳо хеле ҳам шадид гузашт ва варзишгарони мо худро аз ҷиҳати олӣ нишон дода сазовори медалҳои назаррас кардем. гуфтанд ба маврид аст, ки фаъолияти хуби катменҳои федератсия низ хуб ба назар мерасад. Агар дар соли қаблӣ Таҷмаф дорои як катмен буд, акнун ин шумора ба 6 нафар расидааст ва илова бар ин дар ҳайати мунтахаб катмени байналмилалӣ низ ҳаст, ки дар мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ иштирок карда баъдан боз ба варзишгарони тоҷик маслиҳатҳои муфид ҷиҳати латна бардоштан медиҳанд. Ҳамчунин мураббии тоҷик Бахтиёр Турсунов низ бо унвони фахрии аймаф мукофотонида шуд. Қайд кардан ба маврид аст, ки дар мусобиқаи мазкур 600 варзишгар аз 67 давлати дунё ҳунарнамоӣ карданд ва ба баъзе аз кишварҳои пешрафта ҳатто имкон даст наомад, ки соҳиби ҳатто як медал гарданд. Тахмина Назри Хуҷаева, Суҳроб Назарзода, Матулла Қирғизбоева, шаҳри Душанбе, Ҷаҳоннамо.